бобои ҳоҷи Мирзо гӯяд ки маънои салафӣ чист ва чӣ касонеро салафӣ мегӯянд. салафӣ, бародарони азиз, касонеро мегӯянд ки пайравӣ аз салафи солеҳ доранд. салафӣ гуфта гузаштагон, яъне гузаштагони мо аз пайғамбари нозанинмон сар кардагӣ то чорёрову то дигар асҳоби пайғамбар, то имом Абу Ҳанифаву имом Аҳмаду имом Шофиу ва пайравои касоне ки ба ояти Қуръон, ба ҳадиси пайғамбар амал мекунанд, рафтор мекунанд, яъне маънош ҳамин аст ки инҳоро мегӯянд салафӣ, яъне салафӣ ба маънои пайравӣ аз гузаштагон. вале агар мақсади мо салафиҳое ки дар мо буданд, агар мақсади шумо инҳо бошад, бародарои азиз, агар ҷои бехафагӣ бошад, инҳоро салафӣ гуфтанда моҳо, бародари азиз, ҳақ надорем. зеро ки салафӣ касоне ҳастанд ки чизе ояту ҳадиси пайғамбар мегӯяд, аз ӯ мақсад берун намешавад. лекин ин тӯдае ки дар мо буданд, гӯем буд нафарҳои шояд ки дар байншон касоне ки аз ҳамин кирдори бо боқимондаошон безор буданд, инҳо низоӣ буданд, ёра низоӣ ё низо меандохтанд, инҳо ҳамеша ҷанг меандохтанд. ҳамеша кирдори инҳо мақсад ба мувофиқи ояту ҳадис набуд. зеро бисёр дар инҳо ахлоқҳои бад, бисёр суханҳои зишт бародари шунида мешид. барои ҳамин бигзор ҳамун бародаро марам шунаванам, ин чиза бояд худшон иқрор кунанд ки мақсад ҳақиқатан аз ҳамун пайравии салафи солеҳра накарданд. он чизеро ки азизои худо, ман инҷа бисёр мисолҳо оварда метавонам, лекин ҳоҷат ба ин нест. вале дар асл калимаи салафӣ ки як тӯда мардуме ки низоӣ буданд барои худшон ира гирифтанд, ба онҳо муносиби ин ном набуд, бародар азиз. зелиҳоз салафӣ касонеро мегӯянд ки он чизеро ки аз рафтори саҳобаҳои пайғамбар мебинем, аз ҳадисҳои пайғамбар мебинем, 100% дар ҳамон дохил шуда бошанд, иншоаллоҳ инҳоро салафӣ гуфтанд. агар мову шумо ҳам пайравӣ аз ҳамин оятҳо ва ҳадисҳо дошта бошем, агар дар рости мо хоб салафӣ гӯянд, мақсади ягон ҷои ай бигем ё ягон ҷои азбас ки ин калима доғдор шудагӣ аст, зилёд бисёри одамон ҳазар мекунанд ки салафимо нагӯянд. яъне ин калимаро инҳо доғдор карданд. зеро ман бисёре аз нафарҳоеро медонистам ки ҳамун номшон салафӣ буд, лекин дар суҳбатошон ба ҷуз ғайбат чизе набуд. ҳолонки ғайбат ҳам ба оят ҳаромай, ҳам ба ҳадис ҳаромай. бинед чӣ қадар мисол бадбинӣ ба ҳадису ба оят, мисол бадгумонӣ ба ҳадису ба оят собитай, ки дар ҳамин тӯдаи мардуме ки худшона салафӣ мегирифтанд, дар инҳо бародари азиз ин чизҳо дида мешид. ба ин хотир ман инҳоро маломат мекунам. лекин дар асл маънои калимаи салафӣ пайравӣ аз гузаштагон буд. саволи дигар, варақҳои кӯҳнашудаи Қуръонро чӣ бояд кард? яъне варақҳое ки кӯҳна мешаванд, ё вақте ки варақ мезанем аз ҳисоби бисёри бисёр кӯҳнашидара мерезанд, ё варақҳое ки дар ӯ, бародаро хоҳарои азиз, мову шумо ягон ҳарфҳое бигем мусалмонияй, ҳадисай, оятай менависем. вақте ҳамаи инҳо мақсад ҷамъ мешаванд, бекора мешаванд, оё инҳоро мақсад мо бояд чӣ кор кунем? инҳоро бояд чӣ кор кунем? инҳоро мувофиқи масъалаҳо мегаранд ки дар як сон мо мегирем Қуръони ҳамон кӯҳнара, ё варақҳои кӯҳнара, ё варақҳое ки дар онҳо оятҳои Қуръон ва ҳадисҳои пайғамбар нависта шуд, ҳамаакша мепечонему дар як ҷое мебарем ки унҷа мақсад раҳи гузари мардум нест, як ҷое ки қадами мардум дар болош намезанад, як ҷое ки алоҳида да мебарем, мақсад мегуронемш.
ба ҳамон вақте ӯ ба хок мубаддал мешавад, меравад. яъне ҳеҷ гоҳ ҳамон ҳарфҳои қуръона ё ин ки бигем варақҳое ки дар онҳо аз динмон чизе нависонда шуда бошад, онҳоро ҳаққи сӯзондан надорем. фақат ҳаққи зери хок карданда ина иҷозатай. дигар саволе ки доданд, гуфтанд ман хатмкардаи донишкадаи исломиам. тариқи дурусти амри маъруфро бар мо таълим диҳед. чӣ кунем ки дар мардум пазироӣ пайдо шавад? яъне кадом додари мо хатмкардаи донишкадаи исломӣ будааст, аз мо хоҳиш карданд ки тариқаи дурусти амри ба маъруфа фаҳмонем. аку бародарони азиз ва гиромӣ, ман саволу ҷавоби пештарада аз ҳамон нафаре ки мардум аз даъваташ безорӣ талаб карданд ки мардума фақат ҳукми ба куфр метиҳад, ман дар унҷа ҳамон қоидаву қонунҳоро дар як саволу ҷавоби валлоҳу аълам 22 буд ё 23 аст, шумо дар ҳамонҷо пайдо карда метавонед. вале ин қадар гуфтаниам ки бародарони азиз ва гиромӣ, амри ба маъруфа тарзе кунем ки барои он ки гуфти худат пазироӣ пайдо кунад, қабулият пайдо кунад, аввалан аз худат вобастагӣ дорад ки худат ба он чизе ки мегӯй худат амалкунанда бош ва чизе ки мегӯй ба хотири худо гап бизан. вале ҳамин амри маъруфое ки мардум домлаҳо мекунану вале ҳеҷ пазироӣ намешавад, аз ҳамин чизҳое ки ман мегӯм аз ҳамино холиам. барои ҳамин пазироӣ пайдо намекунад. аз ин лиҳоз чӣ қадар метавонӣ додари азиз дар амри ба маъруфат суханҳои қабеҳра ҷой накун. ҳеҷ каса даюс нагӯ, ҳеҷ каса яъне номусалмон нагӯ, ҳеҷ каса мақсад и худозадаву бадбахту ин калимаҳоро дар амри маъруфат онҷо накун. ира амри маъруф мегӯянд, яъне далолат ба кори неки хайр. ҳамон одамое ки дар гирди ту омадан шиштан, вақте шумо ба тарафи амно мегардин, шумо бадбахтен, шумо фалонен, шумо даюсен, шумо дигарен. бародари азиз ва гиромӣ, худат кӣ дар ҳамин ҳолат? оё ин сухани ту мақсад ӯ чиян, ягон бачаи ҳайвонанд? вақте ту онҳоро ин гапа мезанӣ, хотири мулло будану домло будану ҳурматат мекунану, вале ин ҳурмат бародари зудай ки ӯ ҳурмат нест. фақат ӯ ҳам як марҳала дорад, баъд дар ягон марҳалаи дигар баъд мефаҳмонанд ки ту мисол куҷо рафтесай ва чӣ гуфтесай. барои ҳамин ҳеҷ вақт амри маъруфотона чӣ қадар метавонем нарм кунем, чӣ қадар метавонем бародари азиз ва гиромӣ бо мардум сиёҳ бо хушмуомила бош, ҳурматшон кун, қадрдонишон кун. агар синни солат хурдтар бошад, ай болои мардум напар набро. калонтарора мисол ҷой кун, пешошон бихез, дастошона бигир. яъне як амалҳое бикун ки ба ҳамун суннати пайғамбармон, ба суннати асҳоби пайғамбармон мувофиқу мутобиқ бошанд. худта ҳеҷ вақт аз онҳо бартар надон, ҳеҷ вақта беҳтарин онҳо нашумор, ҳеҷ вақт дар байни онҳо ғурору катагӣ накун. иншоалло ана баъд сухани ту пазироӣ пайдо мекунад. иншоалло ту дар байнишон муҳтарам мешавӣ. иншоалло ба далолати ту дигар бубин занҳо мардҳо ҳама ниёз пайдо мекунанд, дӯстат медоранд, барои худо дӯстат медоранд. ин аст бародари азиз тавсияи ман барои шумо ки иншоалло ин кор бисёр кори нозук аст.
شخص یک نمازش رو قضا کند زنش طلاق می شود. این درست نه؟ درست نیست. کسی نمازش ترک می سازه برادر عزیز قصدن باشد گناهگار می شود. قصدن باشد گناهگار می شود. لیکن با ترک نماز برادر عزیز زن یا آدم طلاق نمی شود. لیکن اگر نماز حقارت کند، نماز منکر شود، نماز مسخره کند، انجا زنش طلاق می شود. خب سوال دیگر درباره به قسم ها جدا کردن توحید مثل الوهیت و ربوبیت و غیره که اینها را تقسیم کرده است می گفته. انا برادر عزیز البته توحید به 3 قسم تقسیم میکنن. بعضی علما به 4 تقسیم کردن. یعنی توحید البته همون الوهیت، اسما و صفات و ربوبیت. ولی کی تقسیم کرده است؟ اکو تقسیمات البته جانب علما میشه، از جانب دانشمندایی به آیت قرآن ده هم اگرچه البته هست در باب یعنی بگیم الوهیت و ربوبیت و اسما و صفات، ولی تقسیم کردنش به 1 2 3 البته جانب عالم ها برای اکو آسان شدن، برای فهمیدن که مقصد توحید ربوبیت چیست یا توحید الوهیت چیست یا توحید اسما و صفات چی معنی دارد، یعنی برای آسان شدنش اینا تقسیم کردن. ولی برای ما ضرور نیست داره عزیز که دانیم که اینا کی کرده. ما در دانستن این مهم است که آیا توحید ربوبیت یعنی چی، توحید الوهیت یعنی چی، توحید اسما و صفات یعنی چی، اینا چی هستند، چی نقش دارن، چی معنی دارن. انایش برای ما ضروره. سوال دیگر یک دوستم گفت که در روز قیامت امتان پیغمبرمون به 73 گروه جدا میشوند. تنها 1 گروهش به بهشت میروند، 72 گروه دیگر به جهنم میروند به خاطر پیروی از بدعت و داملاها و اشانهای امروزه از همین گروه هستند. خواهش میکنم یک جواب دهید به این شخصا. یعنی حدیث داریم برادر عزیز، پیامبرمون گفتن که امتهای پیشین با 72 فرقه جدا شدند، یعنی با 72 گروه، ولی امت من با 73 گروه جدا می شود. گفتن کلهم فی النار الا واحده و هو الجماعه. در بعضی روایت ما انا علیه الیوم و اصحابی، یعنی گفتن امت من 73 فرقه می شود، 73 گروه می شود. 72 این گفتن جهنم می روند، عذاب خدا را می کشند. یک تایش که اهل سنت و جماعت است، یا یک تایش که از رویش من و رویش اصحاب من کار میگیرن، اینهاش داخلی جنت هم. معنای حدیث همینه، یگان جای دیگر شرح توضیح نداره. لیکن برادر ما از روی غرضش که امروز اشانا و داملاها یعنی در همون 72 گروه میدراید، مرا گمانم همیه که همون کسی که همی گپ هم میگه همون خودش در همین 72 هست. زیرا الحمدلله رب العالمین هر یک مسئله را که شخصا مثال من خودم هر یک مسئله را که بیان میکنم برای شما من ادرس شا میگم، یا حدیث پیامبر را میگم، یا کردار صحابه را میگم، یا قول علما را میارم، مثل ابو حنیفه است، مثل امام محمد است، مثل ابن حجر عسقلانی است، مثال انا دیگر مقصد عالم ها الحمدلله رب العالمین که صاحبای کتابن، همه اونها مقصد دلیل ها و حجت ها آوردن. برای همین یعنی
нафарҳое ки албатта ба ин домлоҳо ва эшонҳоро нисбат метаҳанд гӯё ҳама инҳо ҷаҳаннам мераванд, инҳо ҳамаш буғзай бародари азиз, ҳама инҳо кинае. дар ҳама давру замон дар нисбати олимову донишмандо сиёҳ бадбиниҳо буд. вале алҳамдулиллоҳи раббилоламин ки вақте моро касе ғайбат мекунад, медонем ки мо чанд қадар бурд ба даст меорем. мега як нафар имом ҳасана бисёр дар як масъала дар як маҷлис бисёр ғайбат чӣ кард, бисёр. баъд як нафар омад гуфт ҳазрат бисёр нороҳат шидуму як кас дар маҷлис гуфт хитаб бисёр ғайбат кард. гуфт кӣ буд? гуфт фалонӣ. ира нисбат метавон ба ҳасани басриро меган, гӯё ки имом ҳасан набуд, меган и ҳасани басрӣ буд. хай бигзор, хо ҳасани басрӣ буд, хо имом ҳасан буд, касе буд. мега ино як таваққа гирифтан пур аз хирмову хонаи ҳамун рафтан, хонаи аз ҳамун рафтан. баъди оне ки хонаи ҳамун нафари ғайбаткунанда рафтан, баъд чӣ кор карданд? баъд мега хурморо доду гуфт ки бародари азиз, дар ивази некиҳот, дар ивази хизмати кардагид ман як андакак чиз овардам. ба ҳамин хотир бахшиш гуфт. ӯ қадар аҷру савобе ки ту мара додӣ, акӯ ира ба як таваққи хирмо иваз карда намешавад. вале қуввату тавоноим ҳамин буд, марҳамат гуфтам. барои ҳамин нафарое ки домлаҳоро танқид мекунанд, эшонҳоро танқид мекунанд, бародарои азиз, онҳо аҷрҳошуна моро метаҳанд ва камбудиҳои моро онҳо мегиранд. хай саволи дигар. шароу шумо телефону хуб, саволи дигар. бобоҷон, муддати чанд сол мешавад дар як ҳолати хеле бадам дар вақти намоз ҳар гуна суханҳои ширки дашномҳои қабеҳ меояд дар дилам. ҳарчанд мехоҳам дур кунам, аммо намешавад. бисёртар дар ҳолати намозҳои ҷамоат ҳамин хел мешавам. маслиҳат диҳед ки чӣ кор кунам ва дар ҳаққам дуо кунед, имонам мустаҳкам шавад. иншоалло ҳозир ира ман бо як саволе ки бародаро дар бораи ҷин савол карданд, ки инам яке аз ҳамон аломатҳои бигем зӯроварии ҷин ё тавоноии ҷин бар инсон ки шуд, баъд анамин беморӣ дар мо пайдо мешавад. ҳозир ман баъди ин саволҳоро ҷавоб гуфтан, худо хоҳад инҳоро баъд якҷоя карда ҷавоб мегӯм. саволи дигар. зан ба тарафи шавҳараш гӯяд ки шавҳари зан ба тарафи шавҳараш гӯяд ки шавҳари якумамро дӯст медорам. дар ин ҳолат шавҳари дуюм даюс мешавад ва шумо чӣ маслиҳат медиҳад ба ин занҳо, устодҷон? аку хеле вақте ки зан шавҳар мекунад, зани шавҳардида бигем, вақте шавҳар мекунад, дар пеши шавҳараш вақте бигӯяд ки ҳамун шавҳарам сиё мардаки хуб буд, агарчи мурдагӣ ҳам ки бошад, мардак даюс намешавад, лекин ҳамин занак дар назари ҳамин мардак бисёр шум мешавад, ё ҳатман ягон ҳақората, ҳатман ягон гапи баланд мешавад. хеле ки агар дар пеши занак мардаки зандида бияв, ай зан якумаш таъриф кунад, бигӯяд мақсад ӯ занам зани зур буд, ҳамин занак хича чӣ хел ҳис мекунад? барои ҳамин ман хоҳарои азиза, бародарое ки зан дидаед,
خواهرایی که شوهر دیدین این سخنها را بود در زندگیتان راه ندین. مرده زنده دیگر اکو او را بالکل فراموش کنید. دیگر ای روی دیلای ای تای دیلای همین مردک مثال خدا برکتت بده ما ترا یعنی در زندگیم بگیم بهترین چیزی که یافتم توی اگه چیزی ایدستم بیاد در حقت خدمت میکنم. یعنی با سخنهای نیک زندگی تان شیرین کنین. خواهرای عزیز، برادرای عزیز، ای همین نمیدانم ای خیلی ای گپ یک زنی میگد که وای گفت یا مردم خوجندی انا پدر نداره. ای خیلی برای کمتر مردکی که اگر یک ناموس و یک غیرتش باشه بسیار سختش میرسه. برای همین خواهرای عزیز در این مسئله بسیار احتیاط کنید. بسیار احتیاط کنید. و برادرای عزیز شما هم وقتی زن میگیری، زنی مثال سردادگی داشتی، زنی مردگی داشتی، در پیش اینها صفت تعریف نکنید. حتی در حیات مادرمون آیشم همین حالت شدگیه. وقتی میگه در پیش آیشه مادرمون حضرت خدیجه را اولین زن شوهر پیامبر تعریف کرد، آیشه مادرمون بسیار ناراحت شد. گفت خدا در عوض او برای یک دختری جوان دادگیه و یک دختری باکره داده. مثلا یک زنی کلانسالی کودک داره گرفته در پیش ما تعریفش میکنی. پیامبرمون گفت که این خیلی نگو آیشه، زمانهایی که من اسلام پیش میبردم یگانه آدمی که در پهلوم بود